Ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Дар навори имрӯза ин мошинҳои дар рӯи экран мебинед, ин миён. Ҳатман видеоро то охир тамошо кунед ва дастгирии худро фаромӯш накунед. Дар видеонаворам лайка биҷақед бародаро, видеои моро поделиться кунед ва чӣ хеле мошини маъқултонай дар комментария ҳатман бинависед. Иншоалло мо пешкаши шумо мекунем. Курси имрӯза 1000 рубл баробар аст 149 сомонӣ. Ҳатман фикрҳои худтонро дар комментария бинависед бародаро. Бегаи ждать кунед бародаро, соати 7:00 говмурбозор дар канал мешавад. Худованд нигаҳбонтон бошад. Дӯстони азиз, сарпарасти видеороликҳои канали мо компанияи Софсавдо мебошад, ки дар он ҷо шумо метавонед доруҳои гиёҳӣ барои рехтани мӯи сар, ришро ғафз кардан, сафедии пӯсти бадан, худро фарбе ё хароб кардан ва дигар бемориҳое, ки дар рӯи экран мебинед. Барои дастрасӣ кардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед. Доставка дар Москва ва Санкт-Петербург дар муддати як соат ва ба дигар шаҳрҳои Россия дар муддати 3 ё 4 рӯз. Софсавдо ба ҳама дард даво. Daewoo Nexi, соли баромадаш 96 сол, сӯзишворӣ газ бензин, мотор 1.6, коробка механик, пробегаш чорта электропакет. Ҳуҷҷатҳо чанд қай ган ака? Иша иша намедонам ҳуҷҷат дора надора. Ина газаш бара. Я чанд кай ака? Чанд кай? Я 22 гуфтестем. 22 мегам бо савдо мешава. 22 таш мегам. 919 рақами телефон 57 51 66. Занг занед, бо савдо мешава. Opel Sedan, соли баромадаш 96 сол, сӯзишворӣ газ бензин, мотор 1.6, коробка механик, пробегаш люкам доштааст бара, простой. И ҳуҷҷатҳо чанд қайган ака? Хай бародаро, занг занед, бо худаш мега. Соҳиби мошин нест, рости гап ҳуҷҷатҳоро намедонем чанд қайга. Рақамҳои телефон 919 57. И чанд шикан ака? 26 та бо савдо мешава. Ин номраи телефоншо биё чанда? 919 57 51 66. Занг занед, бо савдо мешавад. Opel Sedan, соли баромадаш 98 сол, сӯзишворӣ газ бензин, мотор 1.6, простой, люкам дора, пробегаш, коробка механик. И ҳуҷҷатҳош чанд қайган ака? Ҳуҷҷатҳош ба бо чидаги дастанд. Нархаш чанд гай? 32 гуфтӣ? 32 бо савдо мешава? Газаш. А 32 бо арзон мешава ака? Рақамҳои телефон ту чанданд? 883 00 883 00 67 67 67 67. Занг занед, бо савдо мешавад. Opel Caravan 97 сол сӯзишворӣ бензини холӣ даст. Короб мотор 1.6 коробка механик намедум соҳиби за пеша. И ҳуҷҷатҳо чанд қайган ака? Як сола ҳуҷҷат дора. Аккилометрша фуровардагӣ ай. Нархша чанд ки ака? 30 000 мега. Бо савдо мешава? 30 000 мега, бо савдо мешава. Рақамҳои телефон чанданд? 883 00 67 67. Занг занед, бо савдо мешава. Мерседес сечка соли баромадаш 99 сол сӯзишворӣ газ бензин. Акая минут мефрой. Коробка автомат. Кондиционерш кор менака? Кондиционерам доштааст. Кондиционер пробег дошт. Люк ҳам доштааст бародаро. Мотораш ду будаст. Не. Мотораш ду. Коробка автомат. Мотораш ду ака? Мотораш ду. Ин нархша чанд ки ака? 68 000 мега, бо савдо мешавад. Рақамҳои телефон 883 00 67 67. Занг занед, бо савдо мешавад бародаро. Daewoo Nexi соли баромадаш 95 сол сӯзишворӣ газ бензин. Мотор як, мотор 1.6, чорта электропакет, коробка механик, пробегаш. Ин ҳуҷҷатҳо чанд қайган ака? Ҳуҷҷатҳош бучидагиянд. Ира чанд кай ака? 16 15 15 савдо мешава? Савдо мешава бо 15 000 бо савдо мешава. Газ бензин электропакет. Рақамҳои телефон чандан ака? 917 47 37 27. Занг занед, бо савдо мешава. Opel Zafira мотор се Зафира соли баромадаш 2006 сол гуфтӣ? 2006 сол сӯзишворӣ бензин мотор ДВД. Мотор ДВД. Коробка механик, кондиционер дора. Чорта электропакет. Нархша 70 та гуфта яка? 75 та? 75. Нархша 75 мега. Мошинаи вагон нав фуровардагия бародаро. 75. Ай, 75 бо савдо мешава, ака? Бо савдо мешида сай 75. Рақамҳои телефон чанданд? Ҳамён? Рақамҳои телефон 917 27 81 89. Бародаро, занг занед, бо савдо мешава.